зор кадан. Як рӯзи қиш надори дари кунам. Ҳар рӯз иш меояд, уш меояд. Безор. эй охи миннат накарда кор кунӣ намешавад? худоё чӣ гуноҳи мо бошад, чӣ гуноҳи мо бошад? пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки дар намозҳоятон доим дуо кунед ки ба шумо зани солиҳа мерафтад. ин чӣ гуноҳи мо бошад ки ин зани мо инқадар ношукрӣ банда? медонӣ чӣ? имрӯзҳо ҳазорҳо ҷавондухтарон орзу мекунанд ки таваққи касеро бишӯяд. орзу мекунанд ки ба як кас хӯрок пазанд. орзу мекунанд ки сари яки тифлеро сила кунанд. орзу мекунанд ки чор пиру чор тарбирро хизматашонро кунанд. аз ҳама муҳимаш, ҳар чӣ ки карди имрӯз ба падару модари ман, фардо иншааллоҳ хоҳӣ бинад дар писари худ.